Дар хиёлам эшон бова зори зур дова хурди шурбо бенум кети ори чучи эшонаро пас наку мабодо агар девор бери ғалтид кушти авҷи биги ба Ҷамшед палвон Абукар назминда эшон бо Суҳай палвон ду одама задагиай ай район. Касбе айноши хуб мемонем бачаҳо. Рӯз бегаши. Ҳама румтон хобтон набура. Просто эй просто ами Ошбаҳолат хоб омадо. Меҳмоно боша, худиё боша. Беҳтарин палвон Айнои Ёвон. Умед палвон Ёван. Ёван палвон. Ара палвон. Halol, halol. Абухор хайрият кунед хулоши. Хайрият. Бо калонои майдай куҷо биёвед? Ҳолиме?